Дӯстони азиз, мо баъд аз тамошо кардани гелоси беҳтарине, ки ман ба шумо пештар нишон додам, омадем боғи навбунёди ҳамун гелос. Ниҳолаашро тайёр карда додем. Имсол якум сол баст. Мана, бинед, дар дуюм сол баст, мо пайванд кардем. Ина бинед, калибра бинед, чӣ хел калон калон. Ин гелос дар ҳақиқат ниҳоят гелоси пурқимат аст. Ин дар бозор ҳама харидори ин гелос мешавад. Ҳамдиёрони азиз, бовар кунед, гелосе, ки ман ба шумо нишон дода истодам, як донаш ғалтид. Мана, гирифтам ман. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Сахт аст, ана бинед, сахт. Ин дар бозор чӣ қадр хоҳед, меистад. Мана обаш, обаш сурх. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Донаш ниҳоят майда мебошад. Ин хусусияти гелоси беҳтаринро дорад. Мана, ҳамдиёрони азиз, бинед, ки аллакай гелоспарварҳои пуртаҷриба гелосҳояшон дигар карда истодаанд. Барои чӣ? Барои ки то кая гелоси безебу дутага мешудагӣ, очабача мешудагию намебастагӣ мебандед? Боз ба ҳамон одамое, ки мегӯянд, гелоси мо бисёр гул мекунад, намебандад. Вай гелос валовый аст, намебандад. Мумкин дар салқин ҷойҳо бандад. Ман дар Чорбоғам намебандад, дар Ҳисорам намебандад валовый. Дар анин ҳавурзорҳояш мегӯянд, ки дар Алмосӣ тарафи кӯда баст. Намедонам, ваяш надидам. Вай гелосҳои шумо, ки набаст, вай валовый аст. Ё ки пешпазакҳои майский кунед, бисёр мебандад, ё ки аз ин кунед, аз ин гелоси беҳтарине, ки ман ба шумо тавсия медиҳам. Ба кадоми гелос дар кор бошад, муроҷиат кунед. Мо ба то декабра ба вай тайёр карда метиҳем. Ҳамдиёрони азиз, ин боғе, ки мебинед, навбунёд аст, боғе, ки нав гелосҳои беҳтарин шуда истодааст. Дар паноҳи Худо бошад, Худо нигаҳбони шумо бошад.